мавзӯи меҳварии мулоқоти эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии тоҷикистон ва муҳаммад навоз шариф сарвазири ҷумҳурии исломии покистон дар душанбе вазъи ноамни афғонистон буд. ин матлаб пас аз дидору гуфтагӯҳои раиси ҷумҳури тоҷикистон ва сарвазири покистон рӯзи 5 июл дар ҳузури хабарнигорон ироа шуд. қазияи афғонистон яке аз мавзӯъҳои меҳварии музокироти мо буд. ба эътидол овардани вазъи афғонистон ва истиқрори сулҳу суботи комил дар ин кишвари ҳамсоя барои давлатҳои мо ниҳоят муҳим аст. мо тасмим гирифтем ки ба манзури мусоидат ба раванди барқарории сулҳу суботи пойдор дар он ҳамоҳангиву ҳамкории дуҷонибаву бисёрҷонибаи бештару муассире дошта бошад. муҳаммад навоз шариф сарвазири покистон ки субҳи чаҳоршанбе вориди душанбе пойтахти тоҷикистон шуд, нахуст дар қасри миллат истиқбол ва пазироӣ шуд. мулоқоти якбаяки эмомалӣ раҳмон ва муҳаммад навоз шариф тақрибан 1 соат идома кард. дар оғози мулоқот ки хабарнигорон ҳузур доштанд, раиси ҷумҳури тоҷикистон сарвазири покистон ва мардуми ин кишварро ҷиҳати ворид шудан ба созмони ҳамкориҳои Шонгҳой табрик гуфт. мулоқоти ҳайатҳои ин ду кишвар бо ҳузури раҳбарони вазоратҳои калидии ин кишварҳо баргузор шуд. натиҷаи ин мулоқот имзои 3 санади ҳамкорӣ миёни кишварҳо буд ки ба дунбол ба таслим расид. раиси ҷумҳури тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ва сарвазири покистон навоз шариф эъломияи роҳ ба шарикии стратегӣ барои ҳамраҳии минтақавиро ба имзо расониданд. ҳамчунин ёддоштҳои тафоҳум дар бораи ҳамкориҳо дар бахши тиҷорат ва дар мавриди ҳамкориҳо байни донишгоҳи аграрии тоҷикистон ва донишгоҳи аграрии равалпинди покистон ба таслим расид. мо аҳамияти роҳҳо, роҳи оҳан, иртиботи ҳавоӣ ки барои ҳамгироии минтақавӣ ва тавсеаи муносибатҳои дуҷониба ва сайёҳат мусоидат мекунад баррасӣ кардем. қарор аст фардо ҳамчунин мақомоти покистон, афғонистон, қирғизистон ва тоҷикистон дар шаҳри душанбе раванди иҷрои тарҳи энержии Каса 1000-ро баррасӣ карда ва сарони покистон, афғонистон ва тоҷикистон дар атрофи масоили амниятии минтақа баҳс кунанд.